ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародарон нархҳои мотоблокон, нархи плуг, чизил, присеп, нархи запчастҳо, любой намуди барои мотоблока баҳри шумо омода кардагем. аз шумо ҳамиқа хоҳиш бародарои азиз, барои ҳамиқа заҳматҳои мо ҳамия дона лайки бо бигира биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед, иншоалло мо пешкаш шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ма дар рӯи экран бигиред, равон кунед, мо пешкаши харидоро мекунем. бародарое ки чизои фурӯшитро дар ватсап роӣ кардаге, пагаҳ ё пагайга иншоалло дар канал мешавад. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. мотоблок кентавр қарор дорад дар ноҳияи муъминобод бародаро. састаяниш 100%, силаш 16,3 бензиния бародаро. як 20 ҷифт мекунад, мега картушка, канак, плуг, телешка, ҳама ҳамин чизое ки дар рӯи экран айсага бародаро, ба ҳамин чизош қатиб фурӯхта мешавад. нархи 16500 сомони присепшам фурӯхта мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. сирошна бародаро, мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи панҷакен. нархиш 5550 сомониш мега. 5550 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. плуг қатиш дорад, баллонои нав, айрасия овардагия бародаро. мотоблок бензинияй. мотоблок бензиния мега, састаяниш хубай мега, ягон камбудӣ надорад. касони харидор бошед ё нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародарон, мотоблок қарор дорад дар шаҳри ҳисор. мотоблок и заводча чанд намуд дора ина бародаро, ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагиай 170 кам дора, 73 дора, 78 88 90 95 ина қуввои асбчанд дар ҳамин рӯи экран ҳамаи чиро дора бародаро. ай 7400 сомонӣ сар мешавад, хаим то боло мерава. касони харидор бошед, дастафкарам дорад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. сирошна бародарон, мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина бародаро худтон бинед, аккумулятор дорад, айҷош заводид мешавад, статер дорад, фреза дорад, ҳама чизаш 100%. нархша 13000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. телишкашам қаче бародаро, присеп. ина худтон бинед присеба. касони харидор бошед бародаро, ё нашод ами мотоблок присебаш фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. мотоблок ба фикри бензиния бародаро, присебам қатишай, ҳамаш 100%. нархша 6000 сомонӣ мега. намедонам бародаро присеп қатӣ фурӯхта мешавад, без присеп ака хитон метавонед ки аз соҳибаш дастрас кунед маълумото. гуфтагие ки мотоблок созай, нархи 6000 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. касони харидор бошед, нашуд мотоблок присебаш фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародарои на мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. мотоблок 30 қувваи аспа дорад, 4 баллони нав дорад мега. ҳама чизаш 100%. бештар маълумот ина дар ҳамин рӯи экран ҳамаш навистагия чӣ дорад, қатиш чӣ запчастош фурӯхта мешавад, ҳама чизаш дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. нархша 18000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 18000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. бародарон, мотоблок қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа. беҳад мотоблоки хубае. иран мешавад ки бо чизиш туғри кини дар болош сувошаи замина ҷифка бирай. нархи мотоблока 15000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 6 скорсай. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ай 15000 сомонӣ, бо гуфтагие савдо карда мешавад. касони харидор бошед, нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамо қатӣ занг занед. мотоблок кама 178 қарор дорад дар шаҳри ҳисор. мотоблок қувваи аспа дорад, нави пачкай, ай москва овардагия, фреза, ҳамаи чизаш қатишан, айҷош заводид мешавад, ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. ҳуҷҷатошам ҳастанд, ягон камбудӣ надорад. нархша 10300 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие савдо карда мешавад. бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, мотоблок
фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ 5000 сомониш мега мотоблок навай. Эми фотода чӣ хеле дидаистеш, ҳамита навай бензинияй бародаро 7 қувваи аспа дорад. Мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бештар маълумотро гуфтагия ки телефон кунед, ҳама чиза худам мерасонам. Нархаш 5000 сомониш гуфтаистаст бародаро. Бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. бештар маълумот дар рӯи экран навистагиай. Касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. ман бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод 7500 сомониш мега. мотоблок фурӯшӣ 12 қувваи аспа дорад. ҳамаш 100% дизелай. харидор марҳамат расходаш мақсад расходаш камай мега. расходаш бениҳоят камай. нархаш 7500 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро худтон дастрас кунед. мотоблок нева қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. ина бародаро мотоблок ба фикрам бензинияй. аниқша намедонам ине ки ба фикрам бензинияй. хатиш хай тилишкашам ҳаст, мегам намедонам тилишкашам мефурӯша намефурӯша. ина плюкам дорад, чизилам дорад, ҳамаш 100% комплект. ҳамаш 100% 12000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 12000 сомонӣ. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош қати занг занед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ сифати хуб дорад мега. ҳамагӣ 1 моҳ истифода бурдагиай. ина бародаро 1 моҳ истифода бурдагиай. ҳамаш мега 100% қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 7500 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. мотоблок дар ҳолати хуби техникиай. худаш гуфтагие ки 1 моҳ истифода бурдагиай бародаро. касоне харидор бошеду нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош қати бародаро занг занед. ина бародаро жодки барои мотоблок қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. гандум, ҷаҳварӣ эми чизора древида мешава бародаро. ҳамаш мега 100%. нархаш 10500 сомонияй. хай навай. камака кор фармидагиай не ки мега созай. ҳамаш мега 100%. нархаш 10500 сомония гуфтем. бо гуфтагиай савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. марҳамат. мотоблок бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. соли баромадаш 2020 солай. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтагиай соҳибаш бародаро. мотоблок ба фикрам бензинияй. ба фикри ма бензинияй. ина ай ҳолатиш маълумай ки дар бензини пахожай бародаро. нархша 7000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашод мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро ина ҳа мегуфте ки ягон запчастора биков, ягон запчастора биков. ина баҳриш мо ёфтем комплект запчастои барои мотоблок. лубой намуд чизи мотоблока айми бародар харида метонед. айми номеро дар рӯи экран буда. барои лубой чи 150 сум сар мешава, 10 сум, 20 сум, хайҷа чанд намуд чиз дора бародаро. 150 сум сар мешава. мақсад бо арзоншам ҳаст, қиматшани қарор дора дар шаҳри Турсунзода. касони харидор бошед, марҳамат рақамо қати занг занед. бародаро заминҷифкунакҳо, шоткава, плук, чизил, френза барои мотоблоки фурӯшӣ ҳар хеле 850 сум, 400, 300, 400, 200 лубой намудиш ҳаст бародаро. баҳриш мо ина кофтем омода кардагием. дар шаҳри Ҳисор қарор дар шаҳри Турсунзода бародаро қарор ами чизо қарор дорад. касони харидор бошед, марҳамат рақамо қати занг занед. дизелни мотоблок 188 моторш бародаро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. мотоблок нави пачкаҳай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. комплект қатиш фақат френза дорад. тамом бародаро 12 қувваи аспа дорад. мотоблок аккумуляторшуна клёнкаш кандагӣ нест. нави пачкаҳай. фарам дорад. ҳамаш 100%. нархаш 12000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош қати бародаро занг занед. мотоблок қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархаш 3000 сомонияй бародаро. соли баромадаш 2020 солай. мотоблок бензинияй. дар ҳолати хубай. навай мега. состояниш навай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина мотоблока бародаро худтон бинед. нархшам беҳад арзона, айдаст натие. бензиния хай ҷиф мекунӣ охи. 3000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош қати бародаро занг занед. дизелни мотоблок F190 қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. бародаро навай.
12 қӯи аспа дорад. бори аввал дар магазинаи бародаро мегӯяд навай ягон камбудӣ надорад, қатиш комплект фреза плуг дорад. 12 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. нави пачка ҳай. касони харидор бошед ё нашод мотоблог фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед.